ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама тамошобинони канали Мошин Савдо. Дӯстони азиз, як бор дига хуш омадед. Имрӯза навурда мисли ҳар вақта 12 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Мошинои хубанд, нархҳои дастрасанд бародаро. боварӣ дорем мошини дилхоҳтона меёбед. ва дӯстоне ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳарчи зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародарои азиз, дар рӯи экран рақамҳои мо мебурад. имо WhatsApp ҳастад. мо дар равон кунем ва мо боша дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. реклама дар канали мо айни ҳол без сумаи бародаро метавонед равон кунед ва мошин ва ё хонае ки дорен ҳарчи зудтар ба фурӯш гузорен. ва дӯстони азиз, мегзарем ба қисми эълонҳо. курси имза марҳамат дар рӯи экрани шумо мебурояд. раҳмат барои дастгиритон, барои лайкотон. ҳама каса навори имзаро сар мекунем. рафтем. навори имзаро бародаро сар мекунем аз Daewoo Matiz ки соли барои 2005 солай, объем мотор боша 0,8 литрай, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробкаш автоматай. мошина бародаро собиштаи хеле хубай ҳолаташ барои пеш электропакет дора, кондиционер дора, магнитофон, ходовои мотор, ранги соатвори кор мекунад моторш, 4 баллони 80% дора, 4 покришкаи зимни дора нав, камбуди нестай, фақат мешини ҳайш мекунем, мошин дар дастсафка кор кардаги нестай. фурӯхта мешавад. айни ҳол бародаро мошин дар шаҳри Москва қарор дорад. 185 000 рубли русӣ нарх гузориш карда. харидор аниқ бошафта марҳамат занг занед, биён пеш муомила мекунем, бо арзон мешавад. барои маълумоти фаваниқтар дӯстон, марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daewoo Lano соли барои 1997 солай бародаро, объем мотор боша 1,6 литр, кузов седан, сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад бародаро. соҳиби гуфта пусидагӣ, задагӣ, харшудагӣ, кафидагӣ умуман надорад. 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нест. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе дӯстон 25 000 сомон нарх гузориш карда. харидор аниқ бошафта марҳамат занг занем, биён пеш муомила мекунем, арзон мешавад. барои маълумоти бештар ба даст овардан шахсони харидор метавонем ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мошини навбати аст бародаро, Opel Astra H ки соли барои 2004 солай, кузов хэтчбек, объем мотор боша 1,8 литр, сӯзишворӣ боша бензин, коробкаш механикай. мошина бародаро соҳиби шуда дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳош 1 солаи пурра ҳастад. шумализатсия кардагиай, мошин 1 кузов тоза, фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро 69999 сомон нарх гузориш карда. харидор аниқ бошафта марҳамат занг занед, биён пеш муомила мекунем, арзон мешавад. барои маълумоти иловагӣ дӯстон, марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед. Hyundai Starex соли барои 2000 солай бародаро, кузов минивэн, объем мотор боша 1,6 литрай, сӯзишворӣ боша дизел, коробкаш механикай. мошина бародаро соҳиби шуда дар ҳолати хуби кори қарор дорад. ҳамаш 100% фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нест. мошина айни ҳол дар шаҳри Душанбе 25 000 сомон бародаро нархаш карда. харидор аниқ бошафта марҳамат занг занед, биён пеш муомила мекунем, арзон мешавад. варианти алиширам ҳаст. вариантҳо боша пешниҳод мекунед. марҳамат барои маълумоти иловагира ба даст овардан шахсони харидор ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra F бародаро ки соли барои 1996 солай, дар кузови седан, объем мотор боша 1,6 литрай, сӯзишворӣ боша бензини газай, коробкаш механикай. мошина бародаро соҳиби шудаи ҳуҷҷатҳош почтагай, ҳамаш дига хубай, камбудӣ надорад, 4 баллони нав дорад. фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нест бародаро. мошина айни ҳол дар шаҳри Бухтарай 37 000 сомон нарх гузориш кардаи соҳибаш. мошина харидор аниқ бошафта дар ҳамин рақамҳо занг занед, биён пеш муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти пурраваниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мошини навбати аст дӯстони азиз, Opel Vectra B ки соли барои 1995 солай, объем мотор боша 1,6 литрай, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. соҳибаш мега бародаро мошина тонировкааш 1 солай, фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нест. мошина айни ҳол дар шаҳри Душанбе
38000 сомон нарх гузориш карда харидора неғошуфта занг занем биёнай пеш муомила мекунем, савдо мешавад. барои маълумоти пураваниқтара ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Toyota Corolla бародаро ҳастаки соли ба рушди 2006 солай, объем мотор бошад 1.5 литрай, сӯзишворӣ бошад бензин, коробкаш автоматай. мошина бародаро соҳибшуда дар ҳолати хуб қарор дорад. срочно сумдар кора мефурӯшем мешавад. мошинаи 4 баровардагия фақат мегири 8 мекунӣ, ягон камбуди надорад, фурӯхта мешавад. мошини бародаро айни ҳол дар шаҳри Душанбе 69999 сомон нарх гузориш карда. харидора неғошуфтаи марҳамат занг занед биёнай пеш муомила мекунем, арзон мешавад. фақат шахсони харидори неғуфтай занг мезананд. барои маълумоти иловагӣ дӯстон марҳамат рақами соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Toyota Camry соли ба рушди 2007 солаи бародаро объем мотор бошад 2.0 литрай, сӯзишворӣ бошад газу бензин, коробкаш автомат. мошина бародаро соҳибшуда дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, кондитсионер дорад, кор мекунад, ҳамаи ҷош нава гуфта фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нест. мошина ин ҳол дар шаҳри Бохтарай 65000 сомон бародаро нарх гузориш кардаи соҳиби мошина. харидора неғбошуфтаи марҳамат занг занед биёнай пеш муомила дорад, арзон мешавад. барои маълумоти пураваниқтара ба даст овардан шахсони харидор метавонед ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мошини навбатӣ ҳастаи бародаро Opel Vectra A ки соли ба рӯриш 95 солай. объем мотор бошад 1.6 литр, сӯзишворӣ бошад газу бензин, коробкаш механикай. мошина бародаро соҳибшуда дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нест. мошина айни ҳол дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. 32000 сомон бародаро соҳиби мошина нарх кардай, харидора неғбошуфтай марҳамат дар ҳамин рақамҳо занг занед. марҳамат бародарои мошинхар барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран будан муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи бародар дарёфт кунед. Daewoo Nexi соли ба рӯриши 96 солаи бародаро объем мотор бошад 1.6 литрай, сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробкаш механикай. мошина бародаро соҳибшуда дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мотор овоз даже надофтай, ҳамаи ҷош гуфтаи губкават кардагия фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нест. мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе дӯстон 16500 сомон нарх гузориш карда. харидора неғбошуфтаи марҳамат занг занед биёнай пеш муомила мекунем, арзон мешавад. дӯстони азиз, барои маълумоти бештар ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Daewoo Tico соли ба рӯриш бародаро 96 солай, объем мотор бошад 1.2 литрай, сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробкаш механикай. мошинҷофтаи тенҷаи бародаро соҳибаш хадавои соз, мотор зувирай, коробкашам зувир документ дорад, просто нарӯшка камтар кор дорад. мошин нахаду магнитофон калонка дора 100% гуфта фурӯхта мешавад. айни ҳол бародаро мошин дар ноҳияи Турсунзода қарор дорад, 15000 сомон нарх гузориш карда. харидора неғбошуфтай муомила мекунем, бо арзон мешавад. варианти алиширам ҳаста гуфта вариантҳо пешниҳод кунед, мебинем, гапзанон мекунем. барои маълумоти иловагӣ дӯстон марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед. BMW 3 Series соли ба рӯриш 2001 солаи бародаро объем мотор бошад 1.8 литрай, сӯзишворӣ бошад газу бензин, коробкаш механикай. мошина бародарои азиз соҳибшуфта дар ҳолати беҳтарини корӣ қарор дорад, фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нависондагӣ нест. мошина айни ҳол дар шаҳри Душанбе 50000 сомон бародаро мошин нарх гузорӣ кардаи соҳибаш. харидора неғбошуфтай марҳамат дар ҳамин рақамҳо занг занед. барои маълумоти иловагира дӯстони азиз дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран будан муроҷиат кунед ва маълумоти пураваниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародари азиз, чун ҳар вақта дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад, раҳмат ки навро то кира тамошо кардем. зинда бошем бародаро, дастгирии моро фаромӯш накунед ва мо бошад наворҳои нав ба нав ҳар чи зудтар кӯшиш мекунем пешкаши мо гардонем то навори оянда дар ҳар ки ҷой бошем худона эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр бародаро.